бинандагони гиромӣ, инҷо дарвозаи рамзии шаҳри Кӯлоб аст, аммо боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ мебошад, ки ин шом фазои идона дорад. имрӯз дар боғи фарҳанги фароғатӣ Абулқосим Фирдавсӣ воқеан ҳам як фазои идона ҳукмфармост. Рӯзҳои фарҳангии шаҳри Кӯлоб сокинону меҳмонони пойтахт ва шаҳри Кӯлоб ба ҳам овардааст ва аз чеҳраҳои ҳамаи сокинон аён аст, ки шодию хурсандии онҳоро ҳадду канор нест. маврид ба зикр аст, ки дар доираи таҷлили шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти мамлакат рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияи кишвар баргузор мегардад, ки баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳри Кӯлоб дар ҳамин доира баргузор мешавад. моро тарк насозед бинандагони азиз, зеро фазои зебову нотакрор шуморо дар пеш аст. боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ рангу бӯи идона гирифта буд. Аз ҳар гӯшаву канори боғ садои мусиқии миллӣ, хандаи кӯдакону ҷавонон ва омадурафти меҳмонон эҳсос мешуд. ҳар касе ки вориди боғ мегардид, худро дар фазои гарму самимии шаҳри Кӯлоб тасаввур мекард. даромадгоҳи боғ бо завқи баланди ороишгарон идона зинат ёфта буд. ду тарафи роҳро пирамидаҳои зебои тарбузу харбуза ором медоданд. ин меваҳои ширину сероб, ки самараи заҳмати деҳқонони меҳнатқарини Кӯлоб мебошанд, рамзи баракат, фаровонӣ ва файзи фасли тобистон маҳсуб меёбанд. аввалин гӯшае ки таваҷҷӯҳи моро ба худ ҷалб намуд растаи нонпазон буд. дар ин ҷо зануну бонувони ҳунарманди шаҳри Кӯлоб бо чеҳраи кушода меҳмононро истиқбол гирифта, бо маҳорати хоса намудҳои гуногуни нонҳои миллиро омода мекарданд. бӯи хуши нони тоза фазои атрофро фаро гирифта, ҳар бинандаро ба назди танӯрҳо мекашид. бинандагони азиз, занону бонувони Кӯлобшаҳр бениҳоят занони мардуми меҳнатдӯст ҳастанд, занони ҳунарманд ҳастанд ва бубинед, ки чӣ қадар нонҳои болаззату зебо пухта истодаанд. дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳри Кӯлоб дар боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, кадбонуни ҳунарманди Кӯлобшаҳр ба омода намудани нони тунук машғул ҳастанд ва бояд ёдовар шавем, ки ин нон дар минтақаи Хатлон ва умуман тамоми кишвар маълуму машҳур аст ва як таъми бениҳоят болаззат низ дорад. бинандагони азиз, вақте ки нони гармро нав аз танӯр мекунанд, як лаззати бениҳоят нотакрор дорад. خالاجان مانده نباشد. خوش آمدید به دوشنبه شهر نازنین. رحمت. ما آمدیم که زنهای کلوبشهر اینجا نان پخته ایستادن، چپاتی های گرم، کلچه ها. شروع چپاتیش. بله. وقتی که میخواد نان گرم پختن در کلوب، بعد همی شکرابای تیز و تیزکو تیار میکنن، بعد همسایه را فریاد میکنن، آنها نوش جان میکنن، با یکدیگر مناسبت خوب دارن. همه بعد از که جناب اولیا که همه مردم با یکدیگر فهمی دوست برادر کداست، همه چیزا رو ایسر احیا کداست، همه چیزا این بین رفت ابدان بچم. این آواز با خوب شده که همه اینا هنرهای مردمی من هنراشون نشون بده، همه کدبانوش در شهر کلوب به حد کدبانو بسیاره. غیر از چنین نان‌های تنک باز چگونه نان‌ها می‌پزیم؟ نان‌های قوسک، نان‌های چهارمغزی می‌پزیم، نان‌های پیستگی می‌پزیم، نان‌های کنجیتی می‌پزیم، نان‌های کدوگی، همه‌ش از در نماز آوردگی راست کدگی بچه. به نهایت بالازد واقعا هم خیلی هم زنانی هنرمند هستند. اولی بویو مایده و خونه خم دابوشا کو چاگدونمون ای قریه. اولی برا کلچه عروسی رو آوردم اونجا. می نان‌های کدوگی، نان‌های کنجیتی، نان‌های زلینی، چهارمغزی، پیستگی. شما خودتون در همین سن سال با همین پختن نان مشغول میشوید؟ خیلی دام میشه. اول خرم میکنم از بعد دختره کنم دختر خرم نان پزم نان پز. یعنی که جوانای راهنمایی میکنید؟ آه بهترین اوه. تشکر زیاد. دستتون درد شما رو هم رحمت. از اینجا روح ما به سوی گوشه ادامه یافت که جوانان شهر کلوب دستاوردهای خود را معرفی میکردند. به نام خداوند جان و خیرت که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده و رهنمای، خداوند کیهان و گردان سپهر، فروزنده ماه و نوحید و مهر.
زنام و نشان و گمان برتر است نگارنده بر شده گوهر است ببینندگان آفریننده رو نبینی مرنجان دو بیننده رو نیابد بدون نیز اندیشه رو که یو برتر از نام و از جایگاه سخن هر چیز این گوهران بگذرد نیابد بدون نیز جان و خیرت خیرت گر سخن برگزیند همه را گزیند که بیند همه ستودن نداند کسا را چو هست میان بندگی را بباید بس خیرت را و جان را همه سنجد و در حالت سختتر کی گنجد و بدین حالت رای و جان و روان ستود آفریننده را کی توان به هستیش باید که هستو شوی زی گفتاری بیکار یک سو شوی. ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаи ҷомеа имрӯз дар тамоми соҳаҳо фаъолияти назаррас доранд. дар намоишгоҳи имрӯза низ онҳо бо дастовардҳои варзишӣ, илмӣ, фарҳангӣ ва иҷтимоии худ иштирок намуда буданд. ҷомҳо, медалҳо, сипосномаҳо ва дигар мукофотҳо аз комёбиҳои фарзандони Кӯлоб дар мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявию байналмилалӣ шаҳодат медоданд. ҳар як дастоварде ки имрӯз дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст натиҷаи заҳмати пайваста, иродаи қавӣ ва талошҳои шабонарӯзии ҷавонони шаҳр мебошад. дар 6 моҳи охир мактаби футболи шаҳри Кӯлоб ба ҷоизаҳое ки ҷои аввал, ҷои дуюм, ҷои союм ноил шуданд ва мактаби мо навтаъсис аст. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда боз медалҳои тиллоро берун аз Тоҷикистон барои Тоҷикистони азизамон биёрем. дар давоми 6 моҳи сипаришуда варзигарони шаҳри Кӯлоб дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии байналмилалӣ ширкат варзида сазовори 75 медал гардиданд ки аз инҳо 21 медали тилло, 34 медали нуқра, 20 медали биринҷӣ мебошанд. варзигарони шаҳри Кӯлоб бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар чемпионати Осиё ки дар ҷумҳурии Таиланд баргузор гардид, ду варзигари шаҳри Кӯлоб, яке Ҳакимов Абубакр дар вазни 63 килограмм аз рӯи намуди гӯштани тарзи озод сазовори ҷои аввал гардид ва Инатуллоев Шамсиддин бошад дар вазни 57 килограмм аз рӯи гӯштани намуди юнони румӣ сазовори ҷои аввал гардиданд. ба дастшиносоӣ бо дастовардҳои ҷавонон мо роҳи худро ба сӯи гӯшае идома додем ки аз дур бӯи хуши таоми миллӣ меҳмононро ба худ ҷалб мекард. Қуртоб яке аз таомҳои маъруф ва дӯстдоштаи тоҷикон маҳсуб меёбад. салом алейкум. ва алейкум барсалом. дар ин табақи ин қадар калон шумо яъне ки шакароб омода мекунед ҳамин? Қуртоб. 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 то ҷӯ медонам дар қуртоб фатири варақӣ мекунанд. аз шумо бошад фатири хӯракӣ? Фатири тоҷикӣ ба орди гандумӣ мешавад. Қуртоба майда реза карда, баъд фатири варақӣ ҳозиразамон аст. Вай солҳои пеш яъне ки бо фатири сиёҳ, бале, ба орди гандумӣ ҳозир ки бошад фатири варақӣ мекунанд, дар болияш помидор, бодиринг ороиш медиҳанд. ҳозиразамон ҳар кас мувофиқи табаш. ин қадимаи мо аз қурут каф зада, аз қурут, аз фатири сиёҳ, аз пиёзи сурх пиёз иборат мебошад ва аз равғани зард. бигӯед ки дар ҳамин табақи чӯбе ки ин қадар калон аст чӣ қадар фатир рафтааст, чанд қурут рафтааст? барои ман аҷиб аст. фикр мекунам ки барои бинандаҳо низ аҷиб аст. 5 кило қурут, 40 дона фатир, 5 кило пиёзи сурхпиёз, равғани зард меравад. Равғана вақте ки хеле вай мекунем, гарм мекунем ва баъд хеле болош намерезем ки ами равғана бӯйш ки вақте ки баромад мо ҳис мекунем ки қуртоб аллакай тайёр шудааст, омода шудааст ба хӯрдан. беҳтарин бинандагони азиз, бовар кунед ман дар ҳайрат афтодам аз ин таваққи калон. фикр мекунам ки ба шумо низ писанд омад. хуб, ба шумо барори кор мехоҳем. мо меравем паси боз дигар кадвониҳои шаҳри Кӯлоб. рӯзҳои фарҳанг танҳо муаррифии ҳунару таомҳои миллӣ нест. дар баробари ин чунин чорабиниҳо имконият медиҳанд ки иқтидори истеҳсолӣ ҳар як минтақа низ ба сокинон муаррифӣ гардад. бо ҳамин мақсад дар яке аз гӯшаҳои намоишгоҳ корхонаҳои истеҳсолии шаҳри Кӯлоб маҳсулоти худро пешкаши меҳмонон намуда буданд. аз маҳсулоти саноатӣ то истеҳсолоти кишоварзӣ ҳар як корхона дастовардҳои худро ба маърази тамошо гузошта буд.
бинандагони гиромӣ боздиди мо аз рӯзҳои фарҳанги шаҳри Кӯлоб дар боғи Абулқосим Фирдавсӣ идома дорад ва айни замон мо дар минтақаи корхонаҳои саноатии шаҳри Кӯлоб қарор дорем ва ин ҳам бошад оби Кӯлоб. хуб валиҷон чӣ мешавад ки як аз ин нӯшида бинем таъмашро беҳтарин мешавад ва бинандагони гиромӣ бояд ёдовар шавем ки оби Кӯлоб тавре ки қаблан ба мо иттилоъ доданд оби маъданӣ аст, яъне ки хусусияти шифоӣ дорад. бале воқеан ҳам оби маъданӣ ва бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки оби Кӯлоб дар мағозаҳои хӯрокбории шаҳри Душанбе низ ба фурӯш гузошта шудааст. Шумо метавонед ки рафта бихаред. пас аз шиносоӣ бо имкониятҳои истеҳсолии шаҳри Кӯлоб, роҳи мо ба сӯи яке аз сертамошобинтарин гӯшаҳои намоишгоҳ идома ёфт. ин ҷо фазои хоса ҳукмфармо буд. аз як тараф бӯи хуши таомҳои миллӣ меҳмононро ба худ ҷалб мекард ва аз ҷониби дигар маҳорати ошпазони варзида диққати ҳар бинандаро мафтун месохт. дар ин гӯша 16 деги хурду бузург гузошта шуда буд. ошпазони шаҳри Кӯлоб ба омода намудани таомҳои миллӣ машғул гардида, беҳтарин намунаҳои дастурхони тоҷикиро пешкаши сокинону меҳмонони пойтахт намуданд. бинандагони азиз, имрӯз дар боғи фарҳангии фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ошпазони шаҳри Кӯлоб дар 16 дег хӯрокҳои миллӣ омода кардаанд. аз ҷониби кадбонуни шаҳри Кӯлоб дар ин мавзеъ зиёда аз 6 намуди хӯрокҳои миллӣ аз ҷумла оши палов, оши бурида ва дигар хӯрокҳои миллие ки дар шаҳри Кӯлоб ва дигар минтақаҳои кишвар маълуму машҳур аст ба намоиш гузошта шуд ва меҳмонон аз тарзи омода намудани он дидан намуданд, ҳамзамон имкон пайдо намуданд ки бо таъми ин хӯрокҳои миллӣ низ шинос шаванд. ва мо низ ба шумо ҳозир таъми онҳоро мегӯем, албатта ки пас аз чашидан. валиҷон, медонӣ ки ана ҳамин хӯрок дар 10 соат омода мешавад. барои чӣ ин қадар вақти зиёд? барои он ки анамон донагиҳое ки ҳаст бояд ки хушрӯ пухта расад. бале воқеан ҳам таъми хуб дорад. дар сурате ки ин хӯрок дар муддати 10 соат мепазад, ҳатман маззааш низ хуб мешавад. дар ҳар як дег ғизое омода мешуд ки таърихи худро дорад. оши палов бо тарзи анъанавии худ, оши бурида, далда, ширкаду, гӯштбирён ва дигар навъҳои хӯрокҳои миллӣ бо маҳорати баланд омода гардида, ҳар кадом хусусияти хоси худро доштанд. барои ҳар як таом аз маҳсулоти тару тоза истифода бурда шуда, ошпазон кӯшиш мекарданд ки меҳмонон маззаи воқеии таомҳои кӯлобиёнро эҳсос намоянд. бинандагони гиромӣ, ва ин ҳам бошад деги оши палов ки аз ҷониби табоҳони Кӯлобшаҳр омода гардидааст ва шумо бигӯед ки ин хӯроки миллӣ дар чӣ қадар вақт омода шуд? ин хӯроки миллӣ 3 соат давом кард. баъзан нафарон мегӯянд ки омода намудани оши паловро дар баробари бонувон мардон зиёдтар ҳирфаӣ омода мекунанд. ба ин фикр шумо чӣ назар доред? албатта дасти мардак ҳамавақт ширин меояд. барои ҳамин аз қадимулаё мегӯянд ки мардак авқот кунад, занак дам бигирад. ба бинандагон, ба ҳар он нафароне ки мехоҳанд ки ба ошпазӣ машғул шаванд чӣ тавсия медиҳед? яъне ки оши паловро онҳо бояд аз рӯи кадом меъёрҳо омода кунанд? аз сидқи дил ҳамавақт тайёр ки карданд, оши палав мешавад. агар ки беаҳамиятӣ додӣ, ялама мешавад. ин аз кадду тайёр мешавад. 50 кило кадду андохтем, лаблабо андохтем, 20 литр ширкати тайёр кардем. маззааш бисёр ҷудо маззаи хуб омадааст. авқоти ҳаррӯзаи хатлонзамин аст. гуфтед лаблабо ҳам андохтем. лаблабои қанда медозӣ ки бо хуштам шавад. хӯроки кадубаширо дар кадом вақт бояд хӯрем? дар хатлонзамин метавонем ки дар саҳар пазем, барое ки шир унҷа аз гову аз хона бисёр ки ҳаст. метавонем саҳар, метавонем дар нисфи рӯзӣ, фақат дар шаб намекунем.
برای چی؟ در شب بسیار نمیخورن یا اوقاتی که ویتامینش باید بسیار یعنی که هضم نمیشه. هضم نمیشود. дар идомаи боздид мо ба растаи нон ва маҳсулоти нонӣ расидем. дар ин ҷо садҳо навъи нон бо шаклу андоза ва нақшу нигори гуногун ба маърази тамошо гузошта шуда буд. ҳар як нон аз маҳорати баланд, завқи зебоипарастӣ ва эҳтироми занони тоҷик нисбат ба ин неъмати муқаддас дарак медод. валиҷон, инҷо растаи нонҳои миллӣ будааст. нону маҳсулоти нонӣ. мана ин нонҳое ки мебинем, нав бонувон дар танур ҳамин нонҳоро пухта истода буданд. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба Душанбе шаҳри нозанин. Саломат бошед, саломат бошед. барои ман аҷиб афтод ки дар даруни ин каду чӣ бошад? Ин танҳо кадуро пухтаед? Ин кадуи маҳаллӣ ки деҳқонони шаҳри Кӯлоб дар участкаҳои назди ҳавлигии худ мекоранд. ҳамин ки тирамошид ҳосила мегундоранд. баъд аз он дар зимистон ки барф борид дар пеши печка ва дар назди чагдон мегем мо танурҳои ки нон мепазанд, баъд аз нон пухтан алова ҷамъ карда дар дохили алов анаби кадуҳоро ихе сарашро бурида дарунашро пур аз масалан хӯришҳо мекунем ва дар даруни алов тобаро маҳкам мекунем. ин як кадуи аст. ин каду ҳамаш витамин аст. як масалан бигем ки хӯроки аз ҷиҳати экологии тоза ки аз гузаштагони мо то ба имрӯз ба мо мерос мондааст. вале аз ҷиҳати экологӣ бисёр тоза аст. бисёр ба саломатии инсон фоида ҳам дорад. фикр мекунам нонҳои алафин ҳастанд. инҳо аз алаф хамира тайёр мекунем. вақте ки тайёр шуд анаби чира кабудиёро реза карда, майда карда ба даруни оби хамир меандозем, мехелем дигар ҳамчун муқаррарӣ нонҳоро рост карда, мухпар карда. агар мухпар набошад хел ба косаву чини қатӣ хел гил медозем, дар чагдон мепазем. ҳамин хел гирдачаҳои хушрӯи бо маззаи алафӣ инам аз ҷиҳати экологӣ бисёр тоза фоидаовар аст. дар паҳлӯи ин раса намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуда буданд. ҳунармандони шаҳри Кӯлоб маҳсули дасти худро ки солҳои зиёд бо меҳру муҳаббат офариданд, пешкаши тамошобинон намуданд. аз ҷумла асбобҳои мусиқии миллӣ, доира, рубоб, дутор, най, лапчанг ва дигар созҳои қадима дар ин гӯша диққати дӯстдорони фарҳанги миллиро ба худ ҷалб мекард. бинандагони азиз, айни ҳол мо дар назди нафаре қарор дорем ки аз рӯи ба як мард 40 ҳунар кам аст амал мекунанд. яъне ки ҳам созтарош ҳастанд, ҳам куловгар ҳастанд, ҳам чӯбтарош. ман Айдаров Саид Нодир, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб. тӯли чанд сол аст ки ба ҳамин ҳунар машғул ҳастед? як 18 сол шид ки дар хона устохона дорем, бо ҳамроҳи аҳли байт ин корҳоро пеш мебарем. вақте шумо 18 сол гуфтед, ман фикр мекунам ки шумо аллакай аз наврасӣ ба ин ҳунар яъне ки омӯхтаеду машғул ҳастед аз давраи мактабхонӣ. як доираро дар чанд муддат омода мекунед? як дона доираро мо хай як рӯз якним рӯз бисёртара ки пӯсташ мода бисёр мушкилӣ меорад ки тарзи тайёр кардани пӯст мода қинае. хаста набошед. барои шумо барор мехоҳем. саломат бошед. дар ҳамин гӯша яке аз бонувони ҳунарманди шаҳри Кӯлоб бо нишони эҳтиром ба валиҷон тоқии зебои чоргул тӯҳфа намуд. ҳамин тоқӣ аз номи занони Кӯлобшаҳр, бонувони Кӯлобшаҳр ба шумо писарам тӯҳфа. ҳар гоне ки ҳамиро нигоҳ мекунед ку бонувони ҳамин Кӯлобшаҳрро ба ёд меоред. тоҷикистон ба пеш. дунё доим тинҷ амон бошад. шумо бо дастони худатон духтагӣ? ба дастони худам духтагӣ. воқеан ҳам зебид. баъдан мо бо яке аз ҳунармандони шаҳр ки ба табақтарошӣ машғул аст ҳамсӯҳбат гардидем. ӯ дар баробари фаъолияти омӯзгорӣ ҳунари аз падар ба меросмондаро идома додааст. ман холуқ фабилсамад ана ҳунарманд аз шаҳри бӯстонии Кӯлоб. беҳтарин, тавре ки ба мо маълум аст, шумо ба омода намудани табақҳои чӯбин машғул мешавед ва бигӯед ки имрӯз ба намоиши рӯзҳои фарҳанги шаҳри Кӯлоб аз кадом чӯбҳои дарахт шумо табақ овардед? мо аз чанд дар ин ҷо овардем аз чӯбҳои чормағз. манам чанур табақи калон табақи чормағзӣ аст, аз чӯбҳои чормағз аст. манам дигар табақҳое ки дар ин ҷо ҳастанд
اما این چوبای باقی مونده شوی چنورن. اصلا ما می توقع از شوی چورماغ، چنور، بید، توت بعد هست قرقاچ هست چوبای دیگر هستن که ما توقع از همین چوب تیار میکنیم. کوسه رو همین میشه. سلامت باشه. شما بگویید که همین طبق در چند مدت آماده می شود؟ ما در یک روز اگر از سحر خیزیم تو بگو کار کنیم 3-4 طبق تیار میکنیم. لیکن بله گلویی که در داخلش هستن کندکاریایی که گلویش هستن سوزاندگیان یوشم با یک 6-7 ساعت دیگه در کار کنیم مثلا 4 طبقه بود تیار کنیم. چند سال می شود که به همین هنر مشغول؟ زیاده از 35 سال شده است که به همین هنر مشغول هستم. و غیر از این با آموزگارم هستم. آموزگار فن متماتیک هستم. از فن متماتیک به شاگردان درس میگویم. سلامت باشید دوستان عزیز. شما بگویید که کلانترین طبق رو در همین تجربه داشتهتون چه اندازه بود که آماده کردید؟ ما طبق کلانترین تو اندازه 1 متر. یعنی طبقی که در اینجا نشون دادم هست نمی طبق چهارمغزیش نمی 68 سانتی متر. ما وقتی پیش اومدن را چین کردم 68 اون طبق چنوری که در اینجا هست 65 سانتی متر. تو 1 متر که من قدر کلان میشود ای استول نمیبره استول میبره. تشکر زیاد سلامت باشید. در هر گوشه باغ فرهنگی و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی محصول مهنت ساکنان شهر کلوب به نمایش گذاشته شده بود. محصولات کشاورزی، هنرهای مردمی، دستاوردهای سه‌سالی، لباسهای ملی، طعامهای سنتی و دیگر نمونه‌های فرهنگ غنی این شهر باستانی از جانب مهمانان با توجه زیاد تماشا کرده می‌شدند. در ادامه چاره‌بینی نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان عظیم ابراهیم، معاون رئیس شهر دوشنبه دلبر عادلزاده، رهبریت شهر کلوب اینچنین فعالان و ساکنان پایتخت از تمام گوشه‌های نمایشگاه بازدید نمودند. آنها با دستاوردهای ساحه‌های گوناگون شهر از نزدیک شناس شده، با مهارت هنرمندان، آشپزان، دهقانان و استحصال کنندگان بهای بلند دادند. بینندگان عزیز، ما با تماشای روزهای فرهنگ شهر کلوب باری دیگر با فرهنگ و رسم و عادت، مهمان نوازی و مهمان قرینی مردم شهر کلوب باری دیگر آشنا شدیم. هنرهای مردمی و رسم و آیین و دیگر دستاوردهای مردم کلوب شهر فضای باغ فرهنگ و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی رو باز هم در این شام زیبا پرشکوه‌تر نمود و ما امینیم که این برنامه به شما نیز پسند آمد. بینندگان عزیز، در همین جا برنامه ما از روزهای فرهنگ شهر کلوب به انجام میرسد. برنامه‌های دیگر تلویزیون دوشنبه ادامه دارند.